дар нишаст қайд гардид ки дар нимсолаи якуми соли 2024 аз ҷониби агентии 55 ҷиноятҳои вобаста ба маводи нашъаовар ошкор карда шуда, фаъолияти 15 гурӯҳи ҷиноятиро дар ҳайати 37 нафар ошкор ва қатъ намудааст. ҳамзамон гуфта шуд ки аз ҷониби агентӣ дар якҷоягӣ бо дигар мақомоти ҳифзи ҳуқуқи ҷумҳурӣ ва хориҷи кишвар 3 амалиёти муштарак гузаронида шудааст. инчунин 7 шахси дар кофтукови ҷиноятӣ қарор дошта дастгир карда шуданд. дар нимсолаи якуми соли 2024 аз ҷониби кормандони агентӣ 93 ҳодисаи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ошкор ва дар ин робита 101 нафар ба ҷавобгарии маъмурӣ кашида шуданд. тибқи таҳлилҳо дар нимсолаи якуми соли 2024 дар ҷумҳурӣ аз муомилоти ғайриқонунӣ 3 тоннаву 96 килограмму 616 грамм маводи нашъаовар мусодира карда шудааст ки дар муқоиса бо ҳамин давраи соли гузашта 619 килограмм ё 25% зиёд мебошад. аз ҳамин ҳисоб агентии назорати маводи нашъаовар 217 килограмму 820 грамм, вазорати корҳои дохилӣ 2 тоннаву 84 килограмм, кумитаи давлатии амнияти миллӣ 789 килограмм ва агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия 508 грамм рост меояд. инчунин қайд намуданд ки бештари маводҳои мусодир гардида дар ҳудуди вилояти хатлон, махсусан дар ноҳияҳои назди сарҳадӣ мусодира мегардад ки он бо роҳи қочоқ аз афғонистон ворид мегардад. дар 6 моҳи аввали соли 2024 дар ҳудуди вилояти хатлон аз муомилоти ғайриқонунӣ 1 тонна ё 381 килограмм маводи нашъаовар мусодира шудааст ки 44.6% мусодираи ҷумҳуриро ташкил медиҳад. мутобиқи маълумотҳои омморӣ дар нимсолаи якуми соли 2024 аз ҷониби мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва сохторҳои қудратии ҷумҳурии Тоҷикистон 11860 ҷиноятҳои умумӣ ба қайд гирифта шудааст ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 248 ҷиноят ё 2.1% зиёд мебошад. аз ин шумора 419 ҷиноят вобаста ба маводи нашъаовар мебошад ки дар қиёс бо ҳамин давраи соли гузашта 7.2% ё 28 ҷиноят зиёд мебошад. гуфта шуд ки аз шумораи умумии дастгиршудагон 5 нафар шаҳрвандони Афғонистон, 3 нафар шаҳрвандони Ӯзбекистон ва 1 нафари шаҳрвандони Қазоқистону Қирғизистон ташкил медиҳанд. тибқи маълумотҳои аз мақомоти ҳифзи ҳуқуқи кишварҳои хориҷӣ ба агентӣ ворид гардида дар нимсолаи аввали соли 2024 528 нафар шаҳрвандони Тоҷикистон дар дигар давлатҳо барои содир намудани ҷиноятҳои мухаддиротӣ дастгир шуда, аз онҳо ҳамагӣ 96 килограмм маводи нашъадор мусодира шудааст. чун ҳамасола бештари дастгиршудагон дар Федератсияи Русия 502 нафар, 23 нафар дар ҷумҳурии Ӯзбекистон ва 3 нафар дар ҷумҳурии Қазоқистон ба қайд гирифта шудааст. гуфта шуд ки аз теъдоди умумии беморони нашъаманд 109 нафарро занҳо ташкил медиҳанд ки ин шумора нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 6 нафар зиёд гардидааст.